Салому дуруд, дӯстони азизи мо. Бар шумо ята Мерседес сечка, соли барориша 94, дӯсто. Мотораш чортаки будааст, коробкаш панҷтаки, скоросташ 5 та, дӯсто. Ҳолаташ ҳолати хуб, рангаш сафед, утилизация, техосмотр ҳамаш ҷош ва баллони пешаш 90%, баллони ақибаш 70%-анд, дӯсто. Мана, харидоро бошед агар, ҳатман занг мезанед, дӯст. Документош ҳамаш 100%, то 2026 документаш корӣ мекунад, дӯсто. Стеклоподъёмникош ручнойанд, дӯсто. Ҳолати дорин салон, ҳолаташ хуб аст, дӯсто. Хай, пробегаш маълум не, ҳолаташа хай худтон дида бо баҳогузорӣ мекунед. Рости гап, бозам мегӯям, ки ман мошина қа намефаҳмам. Хай, аз бас ки мегӯянд, аз мо пурсон мешаванд, ки мошин мо реклама, ба ҳамон хотир реклама мекунам. Ҳарчи бошад, ҳамон чизе мегӯям. Шумо, ҳолаташ хуб аст, нав мотор кардагия, моторш нав кардагия, дӯсто. Ман, дӯсто, ҷои задагиш нест, ҷоҳои задагиш неста, чанг панг намедорад дар ин мошин. Мана, ҳолаташ хуб аст, дӯсто. Мотор дизела, чиза фаромӯш кардам, дизел, солярка. Метавонед, дӯсто, занг зада харидорӣ. Дискош литый. Нархаш 55 000 мегӯд, боз савдо мешавад, дӯсто. 55 000 савдо мешавад. Рақамҳои телефони ман дар экран мегузорам, занг мезанед, харидорӣ мекунед. Ҳолати мотораш хуб аст, нав аремон буромадагия. Овози мотор маъқул шуд, дӯсто. Харидор бошед агар, харидор воқеӣ бошад, занг мезанед, дӯсто. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Мастчоҳ.